ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр Тиҷӣ. Умедворам ки ҳама каса хубак сиҳат саломат ҳастен. Шерои нар духтаракаи нозанин лайкора зер мекунем. Дӯстон ҳами урӯз як видео карда будем дар бораи касоне ки духтаракора фреб мекунанд ва меоранд дар ҳами Федератсияи Россия, яъне ки дар ғарибӣ зани дуввуму зани сеюм гуфта никоҳ мекунанд. Никоҳ ҳам бозича кардан ино. Ин ҳамин никоҳе ки Парвардигор барои мусулмоно офаридагиай ҳамира ино бозича кардиянд. Имрӯз никоҳ мекунанд, фардо талоқ мекунанд. Пайғамбари Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд ки бадтарини ҳалол чи аст? бадтарини ҳалол ин талоқ аст. аҷри Парвардигор меҷунба. Шумо бошад дар Россия мебиёену имрӯз 4 танга пул дорен, ва имрӯз шумо бошад соҳиби зан мешен, соҳиби як чизи дига. Тоҷикистон ки мерен аз байн 1 моҳ 2 моҳ 5 моҳ 6 моҳ мегзара ва баъдан шумо нуни хӯрдан намеоян, боз ай банк кредит карда мисол билет гирифта ба Федератсияи Россия боз бармегарден. Шерои нар и табар мусулмонитона бас кунен, ҳамин зангиритона ранги девонакоре, ранги ахмақаоре ҳаминтари шану шарафи мусулмонора паст назанен. Шерои нар биё ҳамин гапҳои ман ба шуморо сахт нарасад, чунки мегӯянд ки як нуқта бас аст. Агар шуъур аст, мефаҳмед дӯстони азиз, ҳамин одами мефаҳмидагида як нуқта бас ай дӯстони азиз, як нуқта. Шерои нар ба хотири ҳамин бачачаи ман як лайка мемонем ва лайкҳоро боша зер мекунем. Дӯстон чӣ гуфтанем ма барои ҳамин братано, зан мегирӣ дар ҳақиқат қувватат мераса, албаттара ба розигии волидайни духтар ва бо розигии ҳамсари худу ва ҳам мисол падару модари худ оила барпо куненду ва зани дуюмро дар роҳа дар миёни раҳ нагузорен. Шерои нар ин ҳамин ситуатсия, ҳамин маслиҳати мад агар шумо розӣ бошен, пас марҳамат зани дуюма бигирен, зани сеюма бигирен, айёдаш бубурӯен. Зани якума дар уҷа гирӣ дора, ин рӯз пага мактаб омадестай, мега ки бачата духтарта либоси харидан дар кор. ҳозир ман ҳамин рӯз санҷиш гузарондум дар бораи мактаб. Як писарбачада ҳамин бигӣ ки материали нормально бихарам шуд ай 70, яъне ки ай 700 сомонӣ то 1200 сомониро барои як кӯдак ту харидорӣ мекунӣ. Агар бигӣ ки либосҳои аштақ бихарам, ҳастай арзон аймасад. ин ҳам хеле гудаки падар надати чӣ метията худованд, баъд бетарбия ғам дода мегарданда. барои ҳамо ҳеҷ маҳал зани дуюм нагирен ки инам тари кӯдакотон ҳурмату эҳтиромтон намекунанд. Шерои нар шӯхӣ мекунам, ино калазар ҳастанд, просто ҳаминҷа бобошон қати кам бозӣ мекунанд. ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони азизу муҳтарами канали мо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки қайд карда гузаштем дар видеои оянда, ма барои шумо омӯзандани ютуба меомӯзонам дӯстони азиз. Яъне касе ки дар ҳақиқат дар сомонаи ютуб мехоҳа пул кор куна, $, евро, сомонӣ юған. Марама дӯстони азиз, видеоро то охирон тамошо мекунем. Касе ки блогер шуда нестай, видеоро пропустит ку бигзар. Каседа ки пул дар корай, видеоро то охирон тамошо ку. ҳатман роҳи бизнес дар ютуба хоҳӣ ёд гирифт. Пас мегзарем ба қисми асосӣ. барои пул кор кардан дар соҳаи ютуб як шабакаи хурдро пайваст мекунем, яъне ки регистратсия мекунем ва баъдан 1000 подписчик, 4000 соат, баъдан заявка, баъдан пин-кодаи худи Америка ва баъдан налоги информатсия ва баъдан карта. Тамом. ҳаминҳоро ки карден шумо, фақат видеоро мепартоен. ҳар моҳ аз 23 то 28 дар картатон пул автоматически мегзара. Шерои нар лайкҳоро мегзарем. касе ки ҳамин корҳоро карда наметона, ма барои шумо бошад роҳи осонра меёвум. лайкҳоро мезанем. Шерои нар касе ки каналҳои наметонам тари каналҳоро карда, албатта қинай барои инамтари каналҳоро кардан минимум 1 сол 2 сол вақт дар кор. ма барои шумо каналҳои тайёр монетизатсия пул кор мекуна, барои шумо фурӯшида мемонам ки арзон карда аксия қатӣ ҳамин шумода таслим мекунам. дӯстон, як канали арзон мерем, 3 канали фурӯшиай.
ай арзонаш сар мекунем. Як дона каналай 7000 дона подписчик дора. Ҳама чизаш тайёр дӯстони азиз, ҳама чизаш 100% канал пул кор мекуна. Канал наогирон шудагай фурӯхта мешава, дар реклама 35000 рублей да мемонем шаина. Касе ки инами шумо дар YouTube бихарен 30000 рубл шероинар. мегзарем ба канали диюмо 6000 дона зиёд подписчик дора, просмотр ай замин то осмон ай ки ҳамаи шумо мехоҳен амтари канала як бор да дастактон боқапину видео партоен. Пас ба миқдори 85000 рублей да метавонен канала харидорӣ кунен ва ҳамин канал нӯшаки ҷонат мешаву видеои хита партофта аз сомонаи YouTube пул кор мекунен. Анаки шерои на духтаракаи нозанин лайкора меҷиқем ма канали ай ҳама охироне ки зверай мардум орзу дора ки амтари канала дошта боша. Пас то охирон гӯш кунену лайкора зер кунен шерои на. Канал дорои 14000 зиёд подписчик дора, монетизатсия, эфир, сообщества, сюжет дора. Дӯстони азиз, маънои сюжет аз калимаи юнонӣ гирифта шуда, маънояш буғдодӣ мебошад. шерои нар шухирани мемонем. Сюжет видеои 14 секунда коротка мекунӣ барои реклама, барои подписчик ҷамъ кардан, барои просмотр ва барои дигар каналҳоро реклама кардан. шерои нар ки барои ин шуморо су метиҳанд. Дӯстони азиз, шон зорат мекунанд. шерои нар ҳамтари канали звера ма барои шумо фурӯш да мондагиём. нархи канал 150000 рублей ай дӯстони азиз. аксияш мекунам ҳамира 110000 рублей. касе ки харидори аниқай канала харидорӣ мекуна, марамат канала бихарен, нӯшаки ҷонтон шава. канала 100% оформид мекунам ва 100% оформид карданро барои шумо меомӯзонам. шерои нар каналҳоро беҳтаринан, ҳамаш беҳтаринан. просто касе чени сумуш канал мехарад. дӯстони азиз, ҳар як канал нарху навои худашро дорад. шерои нар духтаракои нозанин лайкора мезанем ва каналҳоро худи ҳозир харидорӣ мекунем. шерои нар марҳамат. шумо да бошад барори кор, ма да бошад барори хов. шерои нар бизанен лайкора, каналҳоро харидорӣ кунен. то видеои оянда ҳаматонро ба аллоҳи меҳрубон меспорам. касе ки харидори аниқай, номеро дар рӯи экран WhatsApp имо. хоҳиш мекунам ки фақат WhatsApp имо да муроҷиат кунен, чунки прамои занг мезанен номери тоҷикистонай ма дар Россия қарор дорум, пули бисёр мехӯрад. барои ҳамун WhatsApp имо да занг мезанен. шерои нар WhatsApp имо. ҳаматонро ба аллоҳи меҳрубон меспорам. то видеои оянда боша. бо мо бимонед.